ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Сауду ТЖ. имрӯз 23 декабри соли 2025 сол навори мошинои арзон дар канали Сауду ТЖ пешниҳодтон мешавад, тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки барои эълон дорен дар WhatsApp барои реклама муроҷиат бикунед. дар ютуб, тикток, инстаграм, телеграм, дигар сайтҳо рекламагузорӣ карда фурӯшта мегузорем бача азиз. ирӯза наворда ҳастае обши 13 ё ки 14 дона мошинои фурӯшӣ ҳастае ки навортон мекунем. нарх наво бениҳоят арзон, мошинои састянои зур. хуб мошинои мақсад тоза, мошиное ки хадавоянд, экономичниянд, мошиное ки мисол запчастҳошон арзонай, талаботи бисёр дорад, навор кардагиям. тамошо кунед. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. навора шурӯъ мекунем бача азиз. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен, тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат прямо Туркистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Нурак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиону, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, мегзарем ба аввалин BMW фурӯшӣ равонкардагӣ. BMW 3 фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рашт қарор дорад. солаш 1994, 30,000 сомон нархаш. бензин плюс газ, гази евро 4 шхати, объемаш 1.8 коробкаш механика, ду рақам дасти WhatsApp рӯи экрани шумо. ҳуҷҷатош мега тамом шидагиай, утилизатсия кардагиай дора. BMW 3 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. састяни соз. ина марамат нафарое ки эҳтиёҷ ба BMW арзон дорен, сита бо муомила карда мешавад. састяни соз, салон кожа, ҳолати нахаду, система визга зур. хуб бензин плюс гази евро 4, ҳолати беҳтарин, савдо дар болои капот. беҳуда нороҳат накунен. нафарои BMW хар, одамои серьёзни аз думи канали Сауду ТЖ акақати чахчах кунем бачаҳо. просто ака мега дар Россияем, сум дар Корай, мошин дар Туркистон. ин дар рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастӣ рӯи экрани шумо далши маълумот аз думи Сауду ТЖ занг занед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ равонкардагӣ. Opel Astra ҳастае ки дар кузуфи чӣ боша седан, ноҳияи шаҳри нав, солаш 93 сол, объемаш 1.6, газ, бензин, 23,000 сум нархаш, ду рақам рӯи экрани шумо. як бор мошина хушрӯ тамошо кунем бачаҳо. ин ҳамин ҳолат седани срочния ки 23,000 сомона савдо мешавад. 23 муомила дорад, гази бензин. хуб ҳуҷҷатош то 2026 сол ҳуҷҷат дорад. мотор, коробка, хадавои ҳамаш 100%. мега ки зурай хулоса ништияк. ҳолати беҳтарин седани 23000 93 выпуск. боз далши маълумот рақамҳои соиму рӯи экрани шумо бигирен шабача азиз. хуб краскаш ҳамин ҳолат чӣ хел мебинем, болош ҳамин тарафтара ҳама тоза хушрӯакай. хуб далши дили ҷигарша ҳамроҳи соҳибмулк занг зад чахчах карда пирсон бошем бача азиз. дӯстон, лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. чизе ки дорен рӯй кунен, рекламаш мекунен, фурӯшта мегзорем. ҳамин дар WhatsApp фақат муроҷиат бикунен. хона дорен, мошин, замин, квартира, мо рекламагузорӣ мекунем фақат. мегзарем ба сеюмин мотороли фурӯшӣ. мотороли фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, солаш 2025 сол, 14000 сомон бо заряд бача азиз. занг занен, ҳуҷҷат дорам. WhatsApp ахириш 3912 аз думи Сауду ТЖ муроҷиат кунен.
мисол электрониядам зарада мегзоренаш аз пушти дивизиониёи мини бачо. Ина марҳамат беҳтарин техника бо нархи 14 та боз муомила дорад. Пачка нав солои наваш мақсад 2025 сол бачо азиз. дӯстон мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Мерседес Бензи фурӯшӣ ҳастае ки солаш 95 сол хуб дар Виён қарор дорад. Мега дар тарафи Чапаев бензини холӣ, коробкаш механика, мотораш 1.8 30,000 сум нархаш бо муомила дорад. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Краска тоза, ҳолати нахаду. ин нархе ки мондем мега просто сум дар кор дӯстон. Ба ҳамон хотир арзонаш мондем ки савдо шава. Коробка, мотор, хадавои ҳама зурай. Балонош ҳолати 70% қарор дорад. Кондитсионер дорад. хуб системаи музика соз. Мерседесои солои 95 30,000 кардем бо муомила мекунем. одамое ки эҳтиёҷ ба мерседеси арзон дорен, мисол мерседес любителен, мерседес фамен, ҳамун нафаротон акахати чахчанг рақамҳои ахираш 2091 да муроҷиат карда метонем бача азиз. дӯстон мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи хечибеки 96 сол дар шаҳри Бохтар Фурғонтепа 34,000 сомон нархаш бензини газ. 34 та 96 сол хечибеки тоза бача азиз. Гази бензин объёмаш 1.6 коробкаш механика. Утилизация ва ҳуҷҷати 1 сола дора. Бензин плюс газ дора. ҳардаш кор мекуна. Мотор коробка 100%, ду балони пешаш нав. аз қафо 80%. чашкош ягон ҷош варид надора. ҳамаш заводскои. хулоса мошин ягон расход надора. иншоалло ки устоқат биёен проверкаш кунен, мошин маъқултон мешава. 34 та боз муомила карда мешава бача азиз. хечи бехарои серьёзни занг зад пурсонашон аз уми канали мо Савдо ТЖ. лайкотона гузорен дӯстон, дар канал подписатсия кунен. хона замин чизе дорен дар WhatsApp муроҷиат бикунен. ва дӯстон мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. боз хечибеки фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузифи хечибек аз учёт симат кардагӣ тайёр. 95 сол 34,500 сомон дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. гази бензин ай мотораш 1.6 ай коробкаш механика, рақамҳои WhatsApp ахираш 4 та 6. Opel Astra F дар кузифи хечибек 95 сол сасяни сур. ҳуҷҷатот то моҳи майи 2025 сол ҳастай. 2026 сол ҳастай бачази. Утилизация ҳам дора. кузов зур, рангаш тоза. хуб ду аэробака мега. қисми дохили мошин тозаҳак, аз берун тозаҳак, краска тозаҳак 34,500 сомонак бо савдои соз мекунанд. далши маълумот занг зад пурсонишем бача азиз. дар аввал дар охири видео ҳамин рақамҳои Савдо ТЖ мондагиай барои қабули рекламаи шумо бача азиз. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B. Vectra B солаш 96 дар ноҳияи Конибодом 40,000 сомон нархаш. бензини газай, мотораш 1.6 ай, коробкаш механикай 40,000 сомонай бо савдо мешавад. бардоро ҳолати мошин созай, ай пеш омада бинен, маъқултон шава. боз гап мезанем ягончи муомила мекунем мега. задагӣ, пусидагӣ нестай. хуб чизе ки ҳастай, мисол фаҳмондестем дӯстон, фақат беҳуда занг назанем. мотораш Экатек 1.6 16 клапана 40 та савдо мешава бачаҳо. 96 сол дар ноҳияи Конибодом. ай краскашам тозаҳак будасай.
دوستان مگذاریم به هشتمین مرسدس سه کلاسی فروشی. مرسدس بنز سه کلاس است که نگاه کنین قد و قامت چخیل توزخ شو فاسون بهترین موردش 997 وی پوست دوشنبه ده 53000 سوم نرخش. بنزین گاز ای موتورش 1.8 коробкаш автомат که ای تنیروفکا هم دوره و فیلم نگاه کنین بچه عزیز. 7 ماه تنیروفکا دوره کم ترک ارزان میشوه. 53000 سوم معاملش قطعی ای موتورش 1.8 автомат газ плюс бензин срочная ки бадай душанбе да қарор дора занг зад алчи маълумотша бигиред. Агар сум медоштем амира хидмот мегирифтем леки афсус ки маблағ ками кесай. хуб далелши маълумот дар рақамҳои ватсап ахираш 4 та 7 аз уми савдо теҷи занг занед. دوستان عزیز مگذاریم به نهمین ماشین فروشی. نفرایی که لاستی دای و کوفته سودن مرحمت قبول کنین. 2007 سال برایش ماشین در دوشنبه 32000 سوم نرخش. خب بنزین گاز موتورش 1.8 коробкаш механика мошинча در بهترین حالت قرار داره. میگم موتور коробка ходовой 100%. موتور اوپل میگه. خب حجت داره утилизация داره بنزین плюс گاز евро 4 32000 сомон با معامله کرده میشود. دوستان عزیز میگذاریم بعد دهمین ماشین فروشی. دایو ماتیزی سستانی پروسا زوری بعد بچه عزیز کراسکا سرخ 2007 سالی برایش شهر هیسور در قرار میگه که 40 تاش میگه معاملش میکنیم بو. موتورش 1 коробкаш автомат بنزین خالی کم رسخود حالتی بهترین. خب ماشینچه در حالتی به نهایت خوبه یگان کمبودی ندارد. در واتساپ نویسن اخیری واتساپ مون 69 40 کراسکای سرخ پروستا ماشینچه قانون و قاعده‌اش قطعی سودا کرده می شود 40000 سومانی. دوستان میگذاریم با 11مین ماشین فروشی. لادا واز 2106 سالوی 1974 25000 سومون در دوشنبه. نمروش هم 06 بوده است. خب دوستان گپ در سال نه مثال اگه سالوی پیشتره هم باشه نه که ماشین گپ در همون سسته نیشه بچه عزیز 25000 سوم میگه 1974 سال. ассалому алайкум мардоро. фақат любитело қадри ин мошина медона мақсад. хуб полоборот заводит мешава солош 74 ягон бор удар хурдагӣ нест. хуб 25000 мегем краскаш сафед боз яшнимчи савдош мекунам бача азиз. занг за пурсоншен мошино чӣ хеле арзона қимата ягон мошин ба хос дил ёфтен наёфтен кадом маркаи мошин лозим турай дар таги комментара метавонед нависед бачо. мегзарем ба 12мин астраҷии фурӯшӣ. опел астраҷии фурӯшӣ астае ки солош 1999 дар душанбе қарор дорад 45000 сомон нарх дорад. краскаш тоза кузов седан номеро транзит аз учет бировардагӣ тайёр 45000 газу бензин моториш боша 1.6 литр коробкаш механика. ватсап шонорӯи экрани шумо. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. моториш коробкаш 100% ҳастад. нашуд нарх 45000 сум мегем. муомилаи хубам мешавад. краска хай тозаҳак. қисми дохили мошинам тозаҳакай. занг за пирсон бишанисон азиз.
45 та Astra-G 99 сол. дӯстон, мегзарем ба 13-умин мошини фурӯшӣ. Шахсиятҳое ки каравани арзон кофтеса буданд, марҳамат бигиринаш. Opel Astra F кузуфи караван 94 сол дар шаҳри Хуҷанд 35000 сомон нарх, краска тоза, бензин газ, мотори 1.6, коробкаш механика. WhatsApp рӯи экрани шумо. Мошин дар мегӯяд ки дар шаҳри Хуҷанд дар Спитамен қарор дорад. Савдо назди мошин ба аниқ харидорои аниқ телефон кунен, иншоалло бо муомилаш мекунем. Каравани простой 94 сол 35000 сомон бо савдо мешавад. Наворое ки савдо теҷа мегзора, як рӯз мошин, як рӯз хона, як рӯз мошин, як рӯз хона, ҳаракат карда дар рафти тамошоҳои наворои мо дастгириётона фуромӯш накунем. Просто навор барои тамошо кардани холӣ не. Ҳамин рафти тамошои навор, лайкотон, поддержкаотон, подписатсияҳои шумо важнияд. Ва дӯстон, мегзарем ба 14-умин мошини фурӯшӣ. Opel Astra-G дар кузуфи караван. Astra-G караван кузуф универсал 2000 сол, соли барориш. ин мошин дар Душанбе қарор дорад. Нархи 60000 сомонай, бензин плюс газай, моториш 1.6, коробкаш механика, краска сиёҳ, номеро 1314 рӯи экрани шумо. Рақамҳои 10 ахири WhatsApp шонай, зангза пирсон бошед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳолати хуб намебошад. Масъалаи ҳуҷҷат 1 сола. Моториш 1.6 Экотек. нашод нарх беҳуда занг назанен, ҳами 60 мегем, муомила мекунем. навор дӯстон, ба 14 дона мошин тамом шид. Чизе ки буд ёфтем, муроӣ кардем, хоҳиш кардем, навортон кардем. WhatsApp барои реклама. Чизе ки дорем баъдан бо рӯй кунен, ҳам хеле реклама карда фурӯшта мегзорем. Зиндаву сарбаланд бошем.